салом алейкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам. имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи 5 маҳсулоте суҳбат кунем ки метавонанд мардонагиро заиф кунанд ва оиди 5 маҳсулоте суҳбат мекунем ки инчунин метавонанд баръакс мардонагиро хубтар кунанд. имрӯза мавзӯи мо, имрӯза навори мо ба ду қисм яъне тақсим мешавад. пеш аз сар кардани мавзӯъ мехоҳам ба сами шумо расонам ки бисёриҳо мепурсанд ки доктор дар клиника Евромед кадом намуди ҷарроҳиро шумо мегузаронед. мо тасмим гирифтем ки аз ин пас насиб бошад дар ҳар навор оиди ҷарроҳие ки мекунем барои шумо кам маълумот диҳем. зиёдтар дар клиника Евромед мо ба ҷарроҳиҳои варикоцеле машғул ҳастем ва бо усули микрохирургӣ ва бо истифодаи микроскоп ва доплерография аз ширкати VTI амрико. тахминан 2-3 ҷарроҳӣ дорем ҳар рӯз бо усули мармара ва сабаб дар он аст ки зиёд бо ин беморӣ ба мо муроҷиат мекунанд ва мехоҳанд ки сифати хуби ҷарроҳӣ барои онҳо таъмин карда шавад. ва барои ҳамин дӯстони азиз барои ҷарроҳӣ шудан албатта ки як муддат каме беморон навбат меистанд, вале мо бисёри онҳоро ҷарроҳӣ мекунем ва пас аз ҷарроҳӣ ҳатман дар қайд мегирем ва дар бисёр ҳолатҳо ба онҳо тавбатам низ менависем. хуб, биёед акнун шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. дӯстони азиз, акнун биёед аввал дар бораи 5 маҳсулоте суҳбат мекунем ки зиёд истеъмол кардани онҳо метавонанд сабаби пастшавии мардонагӣ шавад. вале бояд гуфт ки бисёри онҳоро шумо метавонед албатта истеъмол кунед, вале бо миқдори кам. зиёд истеъмол кардан сабаби пастшавии мардонагӣ метавонад шавад дар бисёр ҳолатҳо. якум маҳсулот гӯем аниқтараш растанӣ, ин мята яъне пудина мебошад. пудина дар таркибаш ментол дорад. мо дар бораи инам гап задагӣ будем, вале шояд бисёри шумо дидагӣ набошед. ментол бениҳоят гӯем шифои хуб барои системаи асаб аст. яъне онро агар чой карда истеъмол кунед, нӯшед, бениҳоят хуб аст барои системаи асаб, вале мардонагиро мутаассифона метавонад заиф кунад. вале миқдори зиёди он, кам истеъмол кардани онҳо наметавонанд сабаби пастшавии мардонагӣ шавад. дуюм чизе ки мардонагиро бениҳоят заиф мекунад ва гӯем ки хоҳиш либидоро суст мекунад, ин албатта ки машруботҳои спиртӣ ҳастанд. ҳатто ҳамин пива ба қавле гӯем обиҷав ки бисёриҳо гумон мекунанд ки хуб аст барои мардонагӣ, таркибаш аз фитоэстрогенҳо иборат аст. фитоэстрогенҳо ин ҳамон аналог, яъне мисли ҳамон гормони эстрогени занонон аст. вақте зиёд шумо онҳоро менӯшед, истеъмол мекунед, ин сабаби зиёдшавии эстроген дар хуни шумо метавонад шавад ва метавонад ки мардонагӣ заиф шавад. барои ҳамин дӯстони азиз барои шумо тавсия медиҳам ки нӯшидани машруботҳои спиртиро кам не, умуман бояд шумо нест кунед. сеюм чизе ки шумо бояд камтар истеъмол кунед, аниқтараш нӯшед, ин кофе мебошад. ба хотире ки кофе таркибаш зиёд кофеин дорад. вақте шумо аз миқдор зиёдтар онро менӯшед, истеъмол мекунед, кофеини зиёд кортизоли хунро баланд мекунад. вақте кортизол баланд шавад, махсусан дар шахсоне ки гӯем ки асаби на он қадар хуб доранд, яъне дар ҳолати стресс қарор доранд, дар инҳо вақте кортизол зиёди бад мешавад, тестостерон яъне гормони мардона паст мешавад ва барои ҳамин либидо яъне хоҳиш барои алоқаи ҷинсӣ кардан, яъне хоҳиши мардонагӣ заиф мешавад ва инчунин ҳатто ҳамон гӯем мардонагии худаш низ заиф мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз барои шумо тавсия медиҳам ки коферо зиёд нанӯшед. як бор, ду бор метавонад барои шумо таъсири хуб дошта бошад, баръакс метавонад барои шумо фоида дошта бошад, вале вақте онро шумо зиёди баъд истеъмол мекунед, метавонад ҳамин гуна оқибатҳо дошта бошад. чорум маҳсулоте ки метавонад мардонагиро заиф кунад, тестостерони мардро паст кунад, ин соя мебошад. сояро дар минтақаҳое ки мо зиндагӣ мекунем мушунг мегӯянд. шояд бисёри шумо донед, дар ин бора мо чанд навор пеш, аниқтараш 1,5 сол ё 2 сол пеш суҳбат карда будем. вале соя инам таркибаш мутаассифона аз фитоэстрогенҳое ки чӣ хеле ки гуфтам дар обиҷав яъне дар пива вуҷуд дорад, ҳаминам таркибаш аз ин чиз зиёд аст. барои ҳамин дӯстони азиз онро вақти шумо зиёд истеъмол мекунед, инам метавонад сабаби пастшавии тестостерон шавад ва мардонагӣ заиф шавад. ва инчунин баъзе протеинҳо ҳастанд. протеинҳо одамоне истифода мебаранд ки яъне ба машқ машғул ҳастанд. шумо дидагӣ ҳастед, ҳамон протеинҳо баъзе онҳо мутаассифона аз соя тайёр мешавад. барои ҳамин зиёд истеъмоли онҳоро низ барои шумо тавсия намедиҳам. дигар намудҳои хуби ҳамон протеинҳо вуҷуд доранд, беҳтарин чиз ҳастанд, вале нигоҳ кунед ки агар соевӣ протеин бошад, барои шумо тавсия намедиҳам. панҷум маҳсулоте ки шумо бояд камтар истеъмол кунед, ин шакар аст. ширинии зиёд метавонад сабаби
фарбеҳӣ дар мардон шавад, махсусан мардоне ки синни солашон аз 30 боло аст, аз 40 сола боло ҳастанд. вақте фарбеҳӣ зиёд мешавад, яъне мард зиёди баъд фарбеҳ мешавад, метавонад ин сабаб шавад ки тестостерон дар хун паст шавад. ва чӣ хеле ки гуфтем, вақте тестостерон паст мешавад, ин метавонад сабаби пастшавӣ ва заифии мардонагӣ шавад. барои ҳамин истеъмоли шакарро барои шумо зиёд тавсия намедиҳам. ман медонам ки дар зиёд оилаҳо мутаассифона онро зиёд истифода мекунанд бо сабаби набудани шароитҳо, вале ба фикри ман ҳамон маблағе ки шумо дар ҳамин гӯем шакар гӯем сарф мекунед, беҳтараш ки дар ягон меваҷот, сабзавот, дар ин чизҳо сарф кунед, ба фикри ман беҳтар аст. акнун дӯстони азиз, ба қисми дуюми навор мегузарем ва оиди 5 маҳсулоте суҳбат мекунем ки истеъмоли онҳо, хубтар, зиёдтар истеъмол кардани онҳо метавонад сабаби беҳтар шудани мардонагӣ шавад. вале мехоҳам пеш аз шурӯъ ба саҳми шумо расонам, дӯстони азиз, ки агар шумо дар худ заифии мардонагиро эҳсос мекунед, агар шумо бемор ҳастед, дар ин ҳолат мутаассифона ин чизҳо барои шумо кӯмак намекунад. ба шахсоне кӯмак мекунанд ки солим ҳастанд, ягон мушкиле надоранд, вале мехоҳанд ки ҳамин хел сиҳат истанд. дар ин ҳолат шумо метавонед ин маҳсулотҳоро ҳамчун иловагӣ истифода кунед. вале агар бемор бошед, дӯстони азиз, ҳатман беҳтараш ба мутахассис муроҷиат кунед, сабаби бемориро муайян кунед, сиҳат шавед ва баъдан ҳамин рекомендатсияҳое ки мо медиҳем, яъне иҷро кунед. якумин чизе ки ман зиёдтар ба мардон тавсия медиҳам барои истеъмол кардан, ин бодом аст. барои чӣ? барои он ки бодом таркибаш цинк ва селен дорад. чӣ хеле ки дар чандин наворҳо ман фаҳмода будам, барои ҳосилшавии тестостерон дар мард цинк ва селен роли бениҳоят муҳимро бозӣ мекунад. маънои гапам он нест ки ҳар рӯз шумо бояд бодом истеъмол кунед. Не, дӯстони азиз, чун муқаррарӣ метавонед истеъмол кунед ва агар шароит, яъне имкон диҳад, метавонед истеъмоли онро каме зиёдтар кунед. барои шумо бениҳоят хуб аст. дуюм маҳсулоте ки ман зиёдтар ба беморон тавсия медиҳам, ин албатта ки чормағз аст. чормағз таркибаш аз жирни кислот аст ва ин метавонад ки сабаби хуб шудани гардиши хун дар тамоми бадан шавад. вале мутаассифона бисёриҳо гӯем ба қавли миф месозанд ки гӯё ки шахс метавонад фақат танҳо ва танҳо ҳамин чормағзро истеъмол кунад ва мардонагиаш доимо хуб мешавад. Не, дӯстони азиз, чормағз бениҳоят чизи хуб аст, вале бояд гуфт ки агар шахс бемор бошад, барои шумо чормағз кӯмак намекунад. яъне барои шахсоне аст ки яъне солим ҳастанд, мехоҳанд ки ҳамон муддати тӯлонӣ солим истанд. барои шумо тавсия медиҳам чормағзро истеъмол кунед, дӯстони азиз, вале на ҳамчун чизи тавбатӣ, ҳамчун чизи гӯем ки барои нигоҳ доштани саломатӣ. сеюм чизе ки ман зиёдтар барои шумо тавсия медиҳам, ин шоколад аст, махсусан шоколади сиёҳ. таркибаш флавоноид дорад ки метавонад ки эндорфин ва серотонинро дар гӯем системаи асаб зиёдтар кунад, яъне ҳосилшавии онҳоро. ва бояд гуфт ки вақте серотонин ва эндорфин зиёдтар ҳосил мешавад дар организми мо, албатта ки гӯем асаб бениҳоят хуб мешавад. вақте асаб хуб бошад, ин метавонад ки сабаби хубшавии мардонагӣ шавад, яъне хоҳиш зиёдтар мешавад ва либидо ба қавле баланд мешавад. чорум маҳсулоте ки метавонад мардонагиро хубтар кунад, ин албатта ки гӯшти гӯсфанд аст. таркиби гӯшти гӯсфанд аз сафедаҳои бениҳоят зиёд иборат аст ки барои организми мо бениҳоят муҳим аст ва инчунин таркиби гӯшти гӯсфанд цинк дорад. чӣ хеле ки гуфтам, цинк барои ҳосилшавии тестостерон бениҳоят хуб аст, вале бо диққат бошед, дӯстони азиз, ки зиёд истеъмол кардани гӯшти гӯсфанд низ оқибатҳои на он қадар метавонад хуб дошта бошад, махсусан ба системаи дилу рагҳо. метавонед онро истеъмол кунед, вале гӯем на ба он миқдоре ки барои шумо зарар дошта бошад. яъне чӣ қадар бояд шумо истеъмол кунед, ман насиб бошад як навор ё ин ки як материале тайёр мекунам, менависам ва дар телеграм канали худ мегузорам. чӣ миқдор бояд, чанд грамм масалан шумо истеъмол кунед дар муддати як ҳафта барои шумо хуб аст. ҳаминро ман пурра карда барои шумо менависам. ҳатман даромада дар телеграм канали ман обуна шавед ва интизор бошед. панҷум, гӯшти моҳӣ. таркиби гӯшти моҳӣ бениҳоят зиёд сафеда дорад, бениҳоят зиёд цинк, селен ва витамини Д дорад. ҳама ин чизое ки ман номбар кардам барои истеҳсол шудани тестостерон роли бениҳоят муҳимро, чӣ хеле ки гуфтам, бозӣ мекунад. ва барои ҳамин зиёд истеъмол кардани ҳамин гӯшти моҳиро барои шумо ман тавсия медиҳам. ва бояд гуфт ки дигар гӯштҳо ҳам бениҳоят гӯштҳои хуб ҳастанд, барои шумо фоида дорад, вале гӯшти моҳӣ ба фикри ман бениҳоят гӯшти хуб аст, чунки витамини Д зиёдтар дорад ва на танҳо ба системаи мардонагӣ метавонад таъсири хуб дошта бошад, инчунин ба дигар системаҳо, махсусан ба системаи асаб ва системаи дилу рагҳо. барои ҳамин барои шумо
тавсия медиҳам, ки онро зиёдтар истеъмол кунед. Дар охир мехоҳам ба саҳми шумо боз як бори дигар расонам дӯстони азиз, ки агар шумо бемор бошед, мардонагии шумо хуб набошад, шумо масалан тест тамом мекунед ё ин ки сахт намешавад, хуб намешавад ва шумо фикр мекунед, ки ҳамин чизҳоро истеъмол кунед, хуб мешавад. Не, дӯстони азиз, дар бисёр ҳолатҳо агар шумо бемор бошед, мутаассифона инҳо метавонанд ки ба шумо умуман кӯмак нарасонанд. вале вақте шумо сиҳат шудед, вақте рафтед назди духтур ва шуморо тавбат карданд ва мехоҳед ки доимо сиҳат бошед, чунки шумо наметавонед доимо бо дору гардед ба қавле. шумо мехоҳед ки сиҳат бошед ва бедору хуб бошед. барои оне ки шумо ҳамон гӯем гум накунед ҳамон саломатии худро дар системаи гӯем ба қавли мардонагӣ, шумо метавонед ҳамин чизҳоро истеъмол кунед ва он чизҳое ки гуфтам, истеъмолашро кам кунед ё умуман нест кунед, онҳоро низ иҷро кунед. дӯстони азиз, ин бениҳоят муҳим аст. ва дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.